салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар намори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунем, лайк монем. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бори мо хеле муҳиме. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ёки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш бесум. ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. Ва барои маълумотҳои бештар ба сайти islamedic.ru дохил шавед. Силка дар комментария. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздикии Корвон якомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 115 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% зевра ремонт карда дар дастон метиҳанд. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, якомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 187 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, якомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздикии повороти аэропорт, якомната квартира дар 16 этаж қарор дорад. 51 метр квадрат нархаш бошад. 206 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, дукомната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 193 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дорои 2 балкон мебошад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 285 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об севедоимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед. аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.